подшоҳеро вазири оқиле буд, ки он вазир аз вазорат даст кашид ва подшоҳ ҷони ин вазираш шуд ва аз мардум пурсид, аз дигар вазирҳояш пурсид, ки ин вазири ман куҷо шудааст. он вазирҳо гуфтанд, ки вазир аз ту даст кашид, ба ибодати худо машғул шуд. назди ин вазир омаду гуфт: «Эй вазирам, ту аз ман чӣ хатогие дидӣ, ки имрӯз аз ман даст кашидӣ?» вазир хандид, гуфт: «Бо 5 шарт ман аз ту даст кашидам. якум шарт, ту ҳамеша нишаста будӣ, ман дар ҳузури ту рост истода будам. акнун худое дорам, ки ҳатто дар намоз ба ман нишастанро иҷозат метиҳад. ва дуввум, ту таоме мехӯрдӣ, ман нигоҳ мекардам. акнун худое дорам, ки ӯ намехӯраду маро мехӯронад. ва севум, метарсидам, ки агар балое бар сари ту биояд, аз душманони ту, аз душманони ман ки маро муҳофизат мекунад. акнун худое дорам, ки дар ҳама ҳолат маро ҳифз мекунад. ва чаҳорум, аз оне метарсидам, ки вақте ки ту хоб мекардӣ, ман дар ҳузури ту бедор будам. ва аллоҳе дорам имрӯз, ки ман хоб мекунам, ӯ хоб намекунад ва маро нигоҳубин мекунад. ва панҷум, метарсидам аз оне, ки агар ягон гуноҳе аз ман сар бизанад, ту маро афв намекунӣ. акнун худое дорам, ки ҳар гуноҳе ки мекунам, боз маро афв мекунад. яъне ки ибодати худо ҳама ҳолатро, аз ҳама балотро хоҳад нигоҳ дошт. аз ҳамин 5 сабаб ман аз ту даст кашидам. ва подшоҳ гирён мешаваду мегӯяд, ки акнун биё ба наздам ва ҳар чизе ки мехоҳӣ ҳамонро, ҳамон тарз ибодататро давом бетеву дар бари ман бимон, ки ман ин гуна вазири оқилро, вазири донову вазири бо имонро дигар нахоҳам ёфт. бародарони азиз, ин қисса далолаташро худатон фаҳмидин. ва ин бародари мо канале дорад дар ютуб бо номи Тарбият ТВ, ки бисёри сабтҳое, ки аз ин ман худам мухлиси ҳамин канал ҳастам, ки сабтҳои қори Мирзо Маҳмудҷон ва қори Зубайдулло дар ҳамин канал ҳастад. ҳамаги сабтҳои инҳоро шумо аз ҳамин канал дастрас карда метавонед, ки беҳтарин канал дар ютуб ҳастад. иншоаллоҳ шумо агар бовар ки намекунед, ҳатман ман ссилкаро дар таги ҳамин видео мемонам, дар омада як тамошо бикунед. агар ки маъқул нашуд, подписаться накунед. агар ки маъқул шуд, обуна бишавен ва дастгирӣ бикунед. иншоаллоҳ ҳар як наворе ки мекунад барои мо ва шумо фоида дорад. ҳатман дар омада обуна шавен. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.